Маросими ҷанозаи модари рӯҳонии шинохтаи тоҷик Мирзо Ибронов, маъруф ба Ҳоҷи Мирзо, пас аз намози пешин дар масҷиди марказии Душанбе баргузор шуд. Модари Ҳоҷи Мирзо рӯзи 17 январ дар синни 82 солагӣ дар шаҳри Душанбе аз дунё даргузашт. Ӯ аз дарди қалб ранҷ мебурд ва чанд муддат дар бемористон бистарӣ буд. Дар намози ҷанозаи модари Ҳоҷи Мирзо теъдоди хеле зиёди эътиқоддорон, рӯҳониёни шинохта ва мақомдорони идораҳои давлатӣ ширкат доштанд. Намози ҷанозаи модари Ҳоҷи Мирзоро Саидмукаррам Абдулқодирзода, раиси Шӯрои уламои Маркази исломии Тоҷикистон, хонд. Ҳоҷи Мирзо дар тавсифи чеҳраи модари марҳумаш гуфт, ӯ одами диндору қуръонхонро бисёр дӯст медошт ва эҳтиром мекард. Ба қавли Ҳоҷи Мирзо, ӯ аз замони мактабиаш дар пеши онҳо дарс гирифта ва шоҳиди он будааст, ки модараш барои таълими динии ӯ ба онҳо маош медодааст. Модари Ҳоҷи Мирзо дар оромгоҳи Сари Осиёи Душанбе ба хок супурда шуд. Ҳоҷи Мирзо то соли 2012 имомхатиби масҷиди Ҳилоли Аҳмари шаҳри Кӯлоб буд. Аз он замон то кунун расман дар масҷиде фаъолият намекунад, аммо ҳамчунон аз маҳбубияти хос бархурдор аст.